ҳастанд. Расман инак бозӣ шурӯъ шуд ва таваҷҷӯҳ хоҳем кард акнун ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста. Ҷамшед Махсумов ирсоли тӯбро анҷом дод ва бубинед чӣ ҳолате Комрон Турсунов баромадааст. Ҳамин се тағйироти асосӣ ба назар мерасад. Ҳоло фурсати бисёр хуб, зарбаро мебинем ва гол! Ва гол! Таҷрибаи баланд ва ҳамзамон нафаре ки дар Акназаров партофти ӯ ва чӣ гуна вазъият аст. ҳисоб 1-1. Сардошт ҳисобро баробар мекунад. Таваҷҷӯҳ кунед. партофт баъз ба самте ки ӯ аст дақиқ иҷро мешавад. муҳимтар аз ҳамларо мебинем. зуд ирсоли тӯб ба Алишер Раҳимов. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. На, инҷо ҷое ки Фирсов акнун ирсоли тӯбро мебинем. партофти каме баландтар. вазъияти хатарнок аст. зарба сӯи дарвоза. равшан ба роҳ монда мешавад. Фатулло Олимзода хело ҳаракатҳои ҷолиб дорад ва инак боз як зарбаи дигар аз сӯи Тарасама дар мавриди бозии даставӣ фикр кунад. Фатулло ба ҷаримавӣ ва мебинем ки зарба мезанад. зарбаи бисёр қавӣ аз сӯи Даврон Эргашев буд. агар хато шояд ба қафо пастияд. инак ирсоли навбатӣ ту вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна аз ин шонс бисёр олӣ истифода мебарад ҳамлагари дастаи Хуҷанду ҳисобро 2-1 мекунад. ки кард ин буд ки оё офсайд ҳаст ё на. мо шумо саҳнаи такрориро мебинем. хело олӣ тӯбро қабул мекунаду коркард карда баъдан гол мезанад. Беҷан Нишонбойзода ҳамон бозигаре ки дар қисми якумам партофти головар анҷом дод. ҳамин карда натавонист. хуб барои мо хат кашида маълум мекунанд ки офсайд буд ё на дар ҳамон лаҳза. тавре мебинед Руслан Хайлоев қафо монда будааст. Руслан Хайлоев қафо мондааст ҳамдаст. оё Комрон Турсунов зарба мезанад. бале, зарбаи бисёр хатарнок. зарбаи рост Ҷамшед Махсумов ва бубинед ки инҷо мерасад. Алишер Раҳимов зарбаи ӯ ту ба девори дифоӣ расид, аммо инҷо даъвои асосӣ ба он аст ки оё ту ба даст нарасидааст. футболбозони дастаи Равшан ба сари даъво буданд ки дар ин байн аксул ҳуҷум ба роҳ монда шуд ва бубинед чӣ гуна шонс аст. вазъияти хатарнок аст. қоидаи бозӣ вайрон шуд ё на? На, то ба охир ҳуҷум давом ёфту онро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расон Ҷаҳонгир Эргашев. ҳатто нафтид баъд аз он Хуҷанд аслан метавонад ҳоло ҳисоб 3-1 не балки 2-2 шавад агар пеналти таъин гардад. дӯстони гиромӣ, ва ҷолиб ин аст ки футболбозони дастаи Равшан вақте медонанд вар ҳаст баршуд бо ин ҳаракати худ гарчанде дасташро ба бадан хело ҷафс нигоҳ медорад. Йован Анжелкович пеши роҳи тӯбро гирифт. хуб дӯстони гиромӣ, тавре мебинед дар ин лаҳзаҳо боз як ҳуҷуми дигари хатарноки дастаи Хуҷанд роҳандозӣ мешавад. вазъияти хатарнок аст. зарба ва гол. ҳисоб 4-1. аксулҳуҷуми навбатӣ хатои футболбозони дастаи Равшан бисёр дағал ва нобахшиданӣ буд. таваҷҷӯҳ кунем. бетаргӣ на ин эскич будааст. дастаи ҷавонаш Меҳрубон Ҳамидов ба ӯ. акнун Махсумов ирсоли тӯбро анҷом дод ва чӣ гуна фурсат. ин боз як ҳуҷуми дигари дастаи Хуҷандро мебинем. буд. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, рақобати бисёр муҳим бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Равшани Кӯлоб хотима ёфт. 4-1 ҳарифи худро торумор мекунад Хуҷанд. умеди он ки силсилаи комёбиҳои Хуҷанд идома меёбаду Равшан аз нав эҳё мешавад ва дигар бора комёбиҳои худро метавонад ба даст орад дар бозиҳои баъди.